свидан яке аз давлатҳоест ки аз ҳама баландтарин андоз дорад. То надонем, нодонем. зан аз он вақте ки ҳомиладор мешавад, яъне аз семоҳагии ҳомиладориаш то вақти таваллуд ва то фарзанд ба воя расидан ба мисли марворид ҳифз карда шудааст. таҷриба ҷамъи амал баробар ба пешравист. ва вақте ки кӯдак ба дунё меояд дар беморхона хонаҳои махсус аст. ба ибораи дигар апартаменти махсус ҷой дода мешавад. зан бо яке аз аъзои оилааш метавонад чанд рӯзро дар он ҷо гузаронад. ин ба он хотир аст ки ба кӯдак ҳамшираҳо махсус нигоҳубин кунанд. ин афсона нест, балки факт аст. ғайр аз декретпулӣ, боз то ба синни 16 сола расидани кӯдак барои оила дар як моҳ 1250 крон маблағ супорида мешавад ҳар моҳа. дар Шветсия то синни 20 солагӣ барои ҳамаи кӯдакон табобат, ҳатто дандонпизишку яъне стоматолог низ ройгон аст. ин афсона нест, балки факт аст. баъди 6 солагии кӯдак ҳама чиз барояш бепул мешавад. яъне мактаб аз синфи 1 то донишгоҳ пурра бепул аст. аз мо то ба аврупо қадамҳои зиёд аст. баъзеи дигар мегӯянд аз мо то ба аврупо чанд солаҳо ҳаст. аммо ин гуфтаҳо шояд нодуруст бошад. шакли пурраи барнома дар шабакаи замони донистан. ҳатман ба шабакаҳои мо обуна шавед. ҳар лаҳзаи ҳаёт мо меомӯзем ва таҷриба мекунем ва баъдан амали дуруст кардан ба пешравӣ мебарад.